алоқаи ҷинсӣ ин тӯҳфаи Худо ба одамони оиладор аст. пеш аз оиладоршавӣ ба ин кор даст зада, ту нишон медиҳӣ, ки ин тӯҳфаро қадр намекунӣ. ин монанди он аст, ки касе ба ту куртаи зебое тӯҳфа мекунад, аммо ту бошӣ онро ба ҷои латта истифода мебарӣ. агар ту аз болои дарахт парида мисли парранда парвоз карданӣ шавӣ, оқибаташ нағз намешавад. барои чӣ? чунки ту қонуни физика, яъне қонуни ҷозибаро писанд накардӣ. ҳамин тавр ҳам агар ту қонуни ахлоқиро вайрон кунӣ, оқибати талхашро мечашӣ. яке аз чунин қонунҳо мегӯяд, ки шахс набояд бо касе, ки зан ё шавҳараш нест, хуфту хоб кунад, яъне ки аз зино парҳез кунед. агар ин қонунро вайрон кунӣ, чӣ мешавад? китоби муқаддас мегӯяд, зинокор бар зидди ҷисми худаш гуноҳ мекунад. ин чӣ маъно дорад? олимон фаҳмиданд, ки бисёр ҷавононе, ки пеш аз оиладоршавӣ алоқаи ҷинсӣ карданд, баъдтар чунин душвориҳоро аз сар гузарониданд. пушаймонӣ. қариб ҳама ҷавононе, ки пеш аз издивоҷ ба алоқаи ҷинсӣ даст заданд, баъдтар аз ин корашон пушаймон шуданд. нобоварӣ. вақте духтару писаре, ки ҳоло оиладор нестанд, бо ҳам алоқаи ҷинсӣ мекунанд, баъд аз худ мепурсанд, ӯ ба ғайр аз ман боз бо кӣ алоқаи ҷинсӣ карда бошад? дилхунукӣ. дар даруни дили бисёри духтарон мехоҳанд ҳамроҳи касе бошанд, ки онҳоро қадр кунад, на ин ки истифода барад. бисёри писарон бошанд, вақте бо духтаре алоқаи ҷинсӣ мекунанд, дилашон аз вай мемонад. хулоса, агар ту пеш аз оиладор шудан ба алоқаи ҷинсӣ даст занӣ, қадру қимататро паст мекунӣ ва як чизи пурарзишро аз даст медиҳӣ. ҳеҷ гоҳ тани худро беқадр накун. нишон деҳ, ки ту қувват ва иродаи қавӣ дорӣ ва аз зино парҳез карда метавонӣ. вақте ки аллакай оиладор шудӣ, бо виҷдони тоза метавонӣ алоқаи ҷинсӣ кунӣ. он вақт ин ба ту хурсандӣ меорад ва хавотирӣ, пушаймонӣ ё чизи дигарро туро ғам намедиҳад. баъзе ҷавононе ҳастанд, ки ба ҳамдигар ошуқӣ мекунанд ва мегӯянд, яъне ки дар байни ҷавонон ин гуна муносибатҳо дида мешаванд. агар касе, ки бо шумо вомехӯрад ва шуморо ба алоқаи ҷинсӣ тила доданӣ шуда мегӯяд, агар ту маро дӯст дорӣ, розӣ мешавӣ. бо боварӣ ба ӯ ҷавоб диҳед, агар ту маро дӯст дорӣ, инро аз ман талаб намекунӣ. дар муносибат бо духтарон ё писарон, як чизро дар хотир доштан муҳим аст. агар аз кардани ягон кор дар пеши Худованд ва падару модарат шарм дорӣ, онро умуман накун.